ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотиҷӣ ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен, тинҷен, саломат бошен, саломат бошен. Бардруи азиз имрӯз числа 17 октябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 109 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ мешава, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мо дароӣ кардан. ҳозир мо бардруи азиз нархҳошона гап мезанем. беҳад видеои зурай хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунем. нархҳо гарени арзонанд. шумо бардруи азиз фақат дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ке ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. дастгирии шумо пешравии мо. ана ки мерем осуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадаи. бардруи азиз, якм наворда як мошини арзона мемонам. як бародар дастирошни пул дар кор будай. ба ҳамин хотир бардруи азиз якм видео да мемонамаш. бо диққат гӯш кунед. мошин гарани арзонай. Мерседес Зайчика соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. Объем мотораш ди объем ниядисуни азиз. гӯш кардесен? Мотораш ди объем небудай, коробкаш механика, 1 сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия доштай, балонош 80%, 4 дар электропакет, краскаш ҳам навай. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа. нархи мошина 45000 сомонӣ мега. ба пули русӣ 406000 рубл мешава. дӯстони азиз, дар бораи анаи мошин ман як варақ гап занам камай хулоса. мошин беҳтаринай. хехтон дар видео дидесен охи чӣ хел састаянидай. састаяниш беҳтаринай. фақат бардруи азиз, ҳамин пула мебарӣ мети мошина ҳай мекунӣ мераи хона. тамом ин ҳамиқа гапай. ягон камбудӣ надора. тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азизам, мегзарем ба дим эълони имрӯза. як хонаи арзони дигар аз ноҳияи Кушониён гап мезанем. марҳамат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Хурусандӣ 1. 3 сотиқ заминай, ҳамагӣ 4 дар хона дора. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтем, 3 сотиқ замин ҳамагӣ 4 дар хона дошта боша. як хонаш ремонт кардагиай. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷат дора, кухнӣ доштай, дута баня ва ҳоҷатхонарам дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. нархи хонара 300000 сомонӣ мега. 300000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагием. касе харидори аниқ бошем, бо савдо мешава. номрои телефонаш ватсапам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки бардруи азиз дар Россияем, бо диққат гӯш кунед. грузовой ана GMC гӯш кардесен? грузовой GMC соли баромадаш 2007, сӯзишвориш дизел, мотораш DVC, коробкаш механика. балонош 70%, хадавоиш мега хуб аст, ана ҳуҷҷатош 5 моҳи дигар мондагӣ. адрес бардур Россия, Подмосква дабдай, адрес Россия, Подмосква, Чеховский район. нарша гуфта ки 250000 рубл бугу.
250,000 рубл ба сумми сомонӣ агар хато накунем 27,000 сомон мешавад. номери телефонаш номери расияш WhatsApp дора, занг бизанем мегӯянд ки номери раи канали Саудо ТЖ гирифтам ба шумо арзон мекуна. нархи зур айне ки бардруи азиз, агар шумо мошин, замин, хона, квартира, трактор, мақсад, ягон магазин, чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки нами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. ва бардруи азиз, касе лайк мемона дар комментария Саудо ТЖ ба пеш менависа, ҳамин видеора 10 нафар да подлица мекуна, рекламаи ҳамон одам ройгон мешава. марҳамат, дастгири шумо пешравии мо. баъд я реклама, баъд хонаҳои бепул да мегзарем. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастерро дар ширкати Атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам Шоира. тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати Атомӣ гирифта метавонед. маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати Атомист. бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200,000 рубли русӣ иборат аст. бо дараҷаи фаъолияти кориям рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. хаста набошем бардруи азиз, лайкҳоро биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави ма шумо да бирава дар канал подписатсияра биҷихен, зангулачараологӣ дамонен. бардруи азиз, хонаи фурӯши қарор дора дар ноҳияи Данғара, деҳаи Офтоблиқо. 15 сотиқ замина, ҳамагӣ 3 дар хона дорад. дӯстони азиз, ремонти хонаҳо миёна мега. ана соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар ноҳияи Данғара срочно фурӯхта мешавад. бардруи азиз, як хонаш ремонт дошта, хай мақсад дига хонаҳош коробка будаич, хеле ки дар сурат дидесен. нархи хонара 65,000 сомонӣ мега. бовар кунен, ин хеле нарха навора фақат дар ҳамин канали Саудо ТЖ мебиненда. нарха нигоҳ ки 65,000 сомонӣ ба пули русӣ 593,000 рубл мешава. ба ҳамин хотири хонаи арзон я лайка биҷихен. ана квартираи арзон, гаштен квартираи арзон кофта. бардруи азиз, ҳар сара наковен, фақат канали Саудо ТЖ-ра тамошо кунен. квартира десен қарор дора дар шаҳри Конибодом, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 32 квадратни метрай. хона ремонт дора, яъне ки квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот дагия ки ана дар шаҳри Конибодом, кӯчаи Камоли Хуҷандида қарор дошта, як хонага дар 1 этаж қарор дора. нархи квартире ки тамошо кардесен 140,000 сомонӣ. ина айда арзон шамагар бугу миёвам барои хиташеринар. зинда бошӣ. марҳамат, касе харидор бошен, номерош номерои Тоҷикистон метавонен ки занг бизанен. бардруи азиз, ҳамин шумо да чандсима хона дар кораи мақсад хонаи заминӣ дар кораи квартира дар кораи квартира ремонт дошта боша, коробка боша, чӣ хеле боша, дар комментария бинависен. ма дар видеои оянда арзоноша барои шуморо мисол реклама мекунам. квартира десен қарор дора дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа, пеши мактаби 12. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дора, 40 метри квадратӣ. доми навастройка квартира ремонт доштаи. бардруи азиз, наки дом лифт надора мега. якхонага дар 6 этаж, ана 40 квадрат, пеши мактаби 12. нархш бардруи азиз 200,000 сомонӣ. 200,000 сомонӣ нархи квартира будаи. харидорои аниқ бардруи азиз, хоҳиш мекунем числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша, баъд занг бизанен.
то ҳами 7 миллиона тамошо кардесем бардуи азиз. Ман ика мегум агар тамошо накунед ман видеоро калта мекунам. 7 миллиона ки тамошо кардеся комментарияда бинависа. Бардуи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, шаҳраки Шарора гуфтагиай, шаҳри Душанбе, шаҳраки Шарора. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 34 метри квадрати, дом новостройка, квартира без ремонт, коробка. Соҳиби квартира маълумот додааст ки пеши мактаб Садиқ Балниса наздик ай политехникум 6 километр поён ай бардуи азиз. Ай калсавои политехника мақсад 6 километр поён будай, ана маршрутка 3 сомонда мақсад мерафтай. Дом бучидаги суни азиз метонен ки квартираро бихарен, мақсад ана як камтар ремонт чикунен бидуроен зиндагӣ кунен. Нархи квартира 169,000 сомонӣ. хеле нарха фақат дар ами канали Сауду Тиҷи мебинен. Барои ҳамун вақтона намегира подписатсия раҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, ке ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. ханам хеле бачаёча ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ана глав нигабзан бид Сауду Тиҷи кароли ютуб бачаячкидор аз куҷое ки хонаҳои заминӣ ана мошинҳои фурӯшии квартираҳои арзонак рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд. бардуи аз куҷое ки мисол хона намондам ана бинависен комментарияда чандсма хонатон дар кораи мақсад квартира чандсма дар кораи квартира ремонтдор боша без ремонт боша аз куҷо дар кораи бинависен бардуи азиз комментарияда кадом ноҳия кадом шаҳр мақсад ана лайки бисёр гирифт ҳам комментария менависен ки мисол ай шаҳри Душанбе аму комментария бинависен мисол ай шаҳри Душанбе ай Бохтарай Хуҷандай ё Ҳисорай Ваҳдатай бинависен кадомеш ки лайки бисёр гирифт ай ҳамуҷа дар навори оянда насиб иншоалло арзоноша барои шуморо реклама мекунам. хулоса ранги радиои пансма бисёри бад гап задем. хулоса оли яхел бародор да мефора намефора хай хулоса ҳам хеле инай рақамҳои ма ягон кас реклама дорен мақсад замин хона квартира мошин метонен ки ана тариқи WhatsApp дар мо равон кунен. мо дар видеои оянда иншоалло рекламаш мекунем. лайк подписатсияро фуромӯш накунен. суни азиз ана канал як бародара ба шумо тавсия метиҳам. ана телефонҳои фурӯшӣ доштаед мақсад ози худаш гап мезанам мисол маълумот мета гӯш кунен. касе да интерес не бидурен канали ҳами бародар да подписатсия кунен. хаяка салом алейкум. ин апай ванижа апай iPhone 15 Pro Max камера ки напаҷун телефон пачка апай нов замира доставка мекунем. дин iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баъдро качествои зуршай на свети зуршай апаҷун гуфти свети на свети хадавой на свет бисо духтарҳо мера истифода мебаранд. ина духтарако кадомтон мегиред ина апай манижа гирифаями доставкаш кисам ина апаҷун тамошо кун. ина телефонот ина сурат севгазак дора апа сурат севгазак дора пачкай свети титанай свети хушбушай апаҷун. ина хеми қапи чихеле хеми қапи катаги мекунӣ мегардӣ 1,5 сомонай качествои зуршай ина iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баъдро доставкаш бепулай 25 шаҳр нави вилоят хатлон ҳамаи навр расветкоша дорем светои хушудшам дорем хеми қапи чихеле чиста неми дарпан ҳамаш мегӯи оригинал ай кадом бига пай манижа кадом чиза бига 16000 сомон хаядам лекин якини мазури аксия кагир на доставка бепулай на конкурс чотки апаҷун TikTok Instagram ҳама чи гузарондагиемаш тайёр ина мегирӣ мехирӣ мегади растамошаш кадагием апаҷун 1500 сомон ина доставкаш бепулай алишира магазин якаспун ҳамиш хубай ки телефони канатона биёрен болоштун кен iPhone 15 Pro Max оригинал овардагим Тайланд овардагим чанд ҳаму телефон овардагим алишира қарған бен магазин якаспун баъдаро бошен лайкҳоро бзанем подписатсия кунем любой наву телефонро дорем дар панаи худо. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.